Ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб. Бародарҷонони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали мошини фурӯшӣ. Даромадан баробар ҳамун лайка мезанем. Касоне ки дар канали мо меҳмонем, подписатсия кунен ва зангулаи канала давусе монен, то ки ҳамарӯза видеои мо баҳри шумо пешкаш гардад. Бародарҷонони азиз, такрорам шавад, бисёриҳои шумо дар канали мо меҳмонен, подписатсия карда нестен. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш подписатсия кунен, лайка бизанен. дастгирии шумо пешравии мо бародарҷонони азиз. Ҳама каса лайка мезанем, подписатсия мекунем. Хуб дӯстони азиз, навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. Мошини аввалини мо Opel Astra-G мебошад. Солиш 2002, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. Нархша 65 000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран аст. Занг занем, бо муомила дорад. состоянии мошинча хуба, ягон дард надорад. кондитсионер кор мекунад, 4 дар электропакет, 4 диска баллони нав, мотор ходовои нав, задагӣ пӯшидагӣ надорад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. яксола ҳуҷҷат дорад, 6 моҳи дига танировка. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран аст. занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шайхиди соҳибуш пурсон шуед. як бор дига салом алейкум бардори азиз, подписчикои муҳтарам, хуш омадем ба канал. бахшиш як дақиқа вақтона мегирем. оиди бозии 250 рубламон камтарак маълумотонтон бардори азиз. ана обши билетош 2950 дона, 3 дона шоҳҷоизаи бқг. ана главни шоҳҷоизаш эмел мешава объёми 2.8 газ бензин, гази евро 4, 1 сол танировка, 1 сол ҳуҷҷат, автомат, D+, 4 электро, дискабалнои нав. чиста бумерск кардагия. хай касе ки медона бумерск чӣ хелам хе кардагия. дискош мақсад сиё, салоншан сиё. гирди шарқ мезанам, тамошош кунен. ҳодисаи бардори азиз, главни шоҳҷоизатон ана эмел мешава. дигимаш брабуса дидесе бардори сафед, касе бизана туй ба туй мегарда. объёми 7.5 6 цилиндра, мандарин салон, салончашан тоза. ана семаш 0.10 мешава. хулас се мошин мешава, 67 конверти пли. нархи билет 250 рубл. касоне ки айватан мегиранд 45 сомон. боло дар WhatsApp Сбербанк поёнда Душанбе Сити сумтона партоен, чектона сахрен ки дар WhatsApp равон ки шумо соҳиби билет мешин. дар паноҳи Аллоҳ бошен, дастгирия фаромӯш накунед. бародари азиз, подписчикои муҳтарам, хуш омадем ба канал. ромадан баробар лайкҳои худтона бизанем. бародари азиз, старти бозии нави худмона сар додем. дари бозӣ бародари азиз, се тамоши 67 конверти пли. главни шоҳҷоиза анами мерседес мешава. мерседеси элеганс объёми D, дискои 211, баллонои нав, краскаш без сарапина, 1 сол ҳуҷҷат. касе бизана ошава, ҳамагӣ ба 350 рубл. дестем бардори азиз, ҳодисай фақат мегири айш мекунӣ. дигимаш мерседеси сағрачаи сия, дискои рамашка, баллонои нав, салонаш тоза, классика, ҳам люка, ҳам кондитсионер бардори азиз. семаш 0.15, ҳар як бозимда якта советски мемонам, ира любой тад медонӣ. 4 диска баллон нав, дискои заводской, танировка, ҳуҷҷат, бакаҳои гранта, фарои ксенон, мигалка, ана системаи музикаш туй. обши билетош 2500 дона. вақти хитона бисанҷем бардори азиз. боло дар WhatsApp Сбербанк ба номи Муҳаммад Неъматович, поёнда Душанбе Сити. касоне ки айватан мегирад 60 сомон мешава. 10 дона, 1 дона падарка, 3 билет 1000 рубл мешава. дар паноҳи Аллоҳ бошен, навора то охира тамошо кунен. старти бозира мемонон, дирин берин, ҳама ҷош ҳастай. маъқултон шид, баъд билет бигирем бародари азиз. бозии мо 100% чест. як касоне ки боварӣ надоранд, WhatsApp да бинависанд, ана биан дар бозӣ иштирок кунанд. хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Opel Astra-F дар кузуфи хачибек, солиш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин айни ҳол дар Абдураҳмони Ҷомӣ. нархша 33 000 сомон гуфтеса. марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибуш дар болои экран аст. занг занем, бо муомила дорад. состоянии мошинча хуба, ягон дард надорад. мотор ходовои 4 баллонаш нав, задагӣ пӯшидагӣ надорад. краскаталаб ҳам нест. магнитофон кор мекунад, кондитсионерш ҳам кор мекунад. соҳиби мошин дар боло қайд кард ки мошин 100% ягон дард надорад. 4 дар электропакет,
4 диска балони нав, 1 сола ҳуҷҷат дорам, 6 моҳи дига танировка. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шаҳри худи соҳибаш пурсон шавед. Хуб дӯстони азиз, мошини навбатии мо Советский ВАЗ 2115, солаш 2004, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин, умуман газедагӣ нестай, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. Нархша 17000 сомон гуфтаста. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Состояние мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллонаш навай, краска талабам нестай, задагӣ пусидагӣ надорад, чашкошам варид кардагӣ нестай. Соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дард надорад. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳибаш дар болои экран ҳастай, занг занед, дига маълумотҳо шаҳри худи соҳибаш пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Vectra A мебошад. Солаш 1993, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар кӯлоб. Нархша 18000 сомон гуфтаста. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Состояние мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой навай, задагӣ пусидагӣ надорад. 4 баллонаш 50%. Соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дарди хеле конкрет надорад. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Мошини навбатии мо Opel Astra G, солаш 1999, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. Нархша 53000 сомон гуфтаста. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Состояние мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. Соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дард надорад. Кондитсионераш кор мекунад, краска талабам нестай. 6 моҳи дига ҳуҷҷати солона дорад. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шаҳри худи соҳибаш пурсон шавед. Мошини навбатии мо Opel Astra F дар кузуфи седан, солаш 1996, мотор 1.6, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар кӯлоб. Нархша 35000 сомон гуфтаста. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Состояние мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой навай, задагӣ пусидагӣ надорад. 4 баллонаш 50%. Соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дарди серьёзно надорад. 1 соли дига ҳуҷҷати солона дошта. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, дига маълумотҳои иловагӣ шаҳри худи соҳибаш пурсон шавед. Мошини навбатии мо Nissan Maxima, солаш 2003, мотор 2, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар Бохтар, яъне дар Қурғонтепа. Нархша 50000 сомон гуфтаста. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Состояние мошин хуб а, ягон дард надорад. Мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. Кондитсионер кор мекунад, магнитофоншам кор мекунад. 4 дар электропакет. Соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% ягон дард надорад, дастрошна фурӯхта мешавад. 7 моҳи дига ҳуҷҷати солона дорад. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Хуб дӯстони азиз, мошини охирини мо Mercedes-Benz E-Class, солаш 1994, мотор 1.8, сӯзишвориш бензин ва газ, коробка передачаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе, яъне дар пойтахт. Нархша 40000 сомон гуфтаста. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад. Состояние мошин хуб а, ягон дард надорад. Краска талабам нестай. Мотор ходовой 4 баллонаш навай, задагӣ пусидагӣ надорад. Чашкошам варид кардагӣ нестай. 4 дар ручное. Кондитсионер кор мекунад, магнитофоншам кор мекард. Соҳиби мошин дар боло қайд кардагия ки мошин 100% дастрошна фурӯхта мешавад. Марҳамат, касе мошинхари рақамҳои соҳиби шуда болои экран ҳастай, занг занед, бо муомила дорад.